расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни ҳафтум рақами рейтинг Матеуш Гамрот бо рекорди 21.2 ва даҳум рақами рейтинг Ҷейлин Тернер бо рекорди 13.5 рӯзи 4 март дар турнири UFC 285. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. шаби гузашта журналисти машҳури ТАСС Игор Лазорин хабар дод ки варзигари машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов дар шоу The Ultimate Fighter баромад мекунад ва иштирокчии дастаи Майкл Чендлер мешавад. мавсими имсолаи ТАФ аз рӯзи 3 май оғоз мегардад ва ғолиби ин шоу бо ташкилоти UFC шартнома мебандад. хотиррасон мекунем ки мураббиҳои имсолаи ТАФ Майкл Чендлер ва Конор Макгрегор мешаванд. дар ТАФ дӯстон, ду ҷангвари машҳури ҷаҳон мураббӣ мешаванд ва дар дастаи худ ҷангварҳоро интихоб мекунанд ва ҳамаи ин ҷангварон ба ғайр аз худи мураббиҳо дар як хонаи калон зиндагӣ мекунанд ва ҳар рӯз бо мураббиҳои худ дар ҳолати мо Конор ва Чендлер тамрин мекунанд ва баъд намояндагони як даста зидди намояндагони дигар даста қувваозмоӣ мекунанд ва ғолиби ин шоу соҳиби шартнома бо UFC мешавад. яке аз ғолибони ин шоу Тони Фергюсон, Яир Родригес, Камару Усман, Муҳаммад Усман ва боз дигар ҷангварони машҳуранд. ҳамчунин бояд қайд кард ки дигар иштирокчиёни ин шоу низ имконияти бо UFC шартнома бастан доранд. масалан ҷангвар шикаст хӯрд, аммо баромади ӯ ба Дана Вайт писанд омад ва Дана Вайт ба ӯ шартнома медиҳад. ва боз як чизи дигар, ду ҷангвари як даста метавонанд ки зидди якдигар ҷанганд. масалан Лоиқ Раҷабов ва ягон ҷангвари дигар аз дастаи Майкл Чендлер баромад мекунанд, яъне ҳамдастаанд, аммо дар финал ё ин ки дар полуфинал метавонанд ки зидди якдигар ҷанганд, чунки дар натиҷа танҳо як кас бояд ғолиби шоу шавад. ҳамчунин шаби гузашта сомонаи Sport in Tajikistan хабар дод ки дар ин шоу боз як варзигари дигари тоҷик Бекзод Усмонов баромад мекунад, аммо аз дастаи кӣ баромад мекунад ҳозирашда маълум нест. мо ҳам ба Лоиқ ва ҳам ба Бекзод муваффақият орзумандем. оиди ин шоу мо дар телеграм канали худ бисёртар маълумот додагем. агар барои шумо шавқовар боша, пас ба телеграми мо Паҳлавон теҷа даромада бинед. ссилкаи телеграм дар описани видео. дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои пешинаи мо медонем баъди ҳар як турнири калони UFC ташкилот рӯзҳои сешанбе рейтингҳои худро тағйир медиҳанд ва ин дафъа ҳама бесаброна интизор буданд ки баъди турнири UFC 284 чӣ гап мешавад. оё Ислам Махатов ҷои Александр Волкановскийро ишғол карда якум рақами паунд фор паунд мешавад ё не? ва шаби гузашта натиҷаи ин рейтинг баромад ва чӣ гуна ки дар рӯи экранҳои худ мебинед, Волкановский ҳоло ҳам якум рақами паунд фор паунд мондааст, а Ислам боша ҳоло ҳам дуюм рақами паунд фор паунд аст. шаби гузашта Ислам Махачев ба хонаи худ баргашт ва дар фурудгоҳ ба ӯ ин саволро доданд ва биён мебинем ки Махачев дар ин савол чӣ ҷавоб додааст. оиди рейтинг чӣ гуфта метонум? ман ягон вақт адолат интизор набудум ва то ҳозир интизор нестум, чунки мо дар дигар ҷангварони худ Анкалаев ва Пётр Ян дидем ки онҳо нисбати мо чӣ гуна муносибат мекунанд. асос ман 13 000 километр парвоз карда рафтум ва чемпиони онҳоро шикаст додум. дасти маро бардоштанд ва бо сари баланд бо камарбанди худ ба хона баргаштум, гуфтааст Махачев. дӯстон, фикр мекунем ки ҳозир реванши онҳоро ташкил кардан маънои хеле хуб дорад. дар гирду атрофи ин муҳориба айни замон хайпи хеле калон аст. ҳатто пеш аз муҳориба чунин хайп набуд. ва ҳамчунин шаби гузашта Александр Волкановский гуфт ки бо Яир Родригес ҷангидан намехоҳад, чунки ҳозир ӯ танҳо дар фикри Ислам Махачев аст. ман бо Яир ҷангидан намехоҳам ва ман розиам ки Яир ин камарбандро дар вазни ним сабук зидди дигар ҷангваро ҳимоя кардан гирад, чунки ман ба вазни боло мебарам ва корҳои худро дар он ҷо ҳал мекунам. Яир метавонад ки ин корро идома диҳад, чунки ман бояд дар қувваозмоӣ бо Ислам Махачев нуқта гузорам. ҳозир ягон сабаб нест ки ман бояд бо Яир Родригес муҳориба гузаронам. онҳо метавонистанд ки байни Яир Родригес ва Ҷош Эммет муҳорибаи довталабӣ ташкил кунанд, на ин ки муҳориба барои камарбанди муваққатӣ. акнун бигзор ки ӯ камарбандро ҳимоя кунад
аммо бошум бо ислам корҳои худро ҳал мекунем, гуфтааст Волконовский. Дӯстон, ба фикри шахсии шумо ислам ва Александр бояд ки реванш гузаронанд ё ин ки бояд дар вазнҳои худ камарбандҳои худро ҳимоя кунанд? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.